ва дар ҳамин ҷамеъ хом як чиза бугум ки ман бисёр дар ин бора гап задагиам ва бисёриҳо всёравно менависанд дар комментария ки ё ки тоҷикӣ гап за ё ки русӣ гап за як таша гап за кӯчагӣ гап наза дигариш ман ба шумо гуфтаниям ки бирен дар пеши телевизор бишинен шнури барабанскитона биканен дута лаганои зангзадагии алюминий занг намезана короче дута лаганои шкофа бигирен бимонен ду симқатӣ телевизор тамошо кунен шитоби ки суханҳои адабии тоза бифаҳмен. Ман адабиро намедонам. Ман одами баадаб нестам. Ман мактаб нахондам. Ман намедонам. Ман чизе ки медонам ҳамуро гап мезанам. Яъне ки ин лавзе ки ман гап мезанам ин на тоҷикия, на русӣ. Ин лавзи май. Касе лавзи маро мефаҳма, марҳамат тамошо кунен. Касе ки намефаҳма, ман я нестам, тамошо накунен. пеш аз видеоро сар кардан мехоҳам бугум ки ман против тамоми намуди короче беям ҳеч ка намефаҳмам мақсади маро ман чӣ мегум чӣ намегум. В общем сар мекунем видеоро. Министр обороны Великобритания Бен Воле гуфт ки Соединёни Королевство тайёре барои ҳифз кардани худаш истифода бара аз яроқи ядерӣ ва албатта ки Россия бояд ира фаромӯш накна. Россия бошад дар навбати худаш бо барор анҷом дод запуски ракетаи нава бо номи Сармат ки ӯ метавонад ба осонӣ ядерни боеголовкаро бара. А тактикаву характеристикаҳои техникии ин мушак хеле ҳам шуморо ба ҳайрат меорад. вақте ки тамоми ҷаҳон дар тарсу ҳароси онанд ки ҷанги сеюми ҷаҳон оғоз мешавад ва бисёриҳо барои чӣ аз ин метарсанд? Шахсоне ки дар гӯшашон лапша кашол кардагӣ неста ягон макарони импорт мебошад агар ӯ медонанд ки ҷанги сеюми ҷаҳон бо истифодаи мушакҳои ядерӣ мешавад. Ин ягон ҷои абсуждениш дигар нест. А вақте ки одамо ҳама ҳаракат кардастиянд ки ягон че озамая чи қиматтарин орда ягон грамм орда ягон ҷо пинҳон кунанд барои ҳолате ки агар ин ҳодиса рух дод, мо боша гап мезанем дар бораи оне ки вабше мушакҳои ядерӣ чиянд, ба кадом корҳо ӯ тавоноанд ва кадом кишварҳо ин гуна запасҳои ядерӣ доранд. Ҳамада салом алейкум, бо шумо аст Май, канали Май. Хушомаден, тамошо кунен. Пока ҷанги сеюми ҷаҳон оғоз нашида, яъне ки шумо имконият доред ки дар бурди ҷанговару бозингаро пул кор кунед. Агар ки ту бештари вақти худта дар тамошои ҷанговару бозингаро бигзаронӣ ва битонӣ угадат карда ки кадом ҷанговар ё ки кадом бозингар дар ҷангу бозии пешистодаш ғолиб мешавад, ту дар тавонои худ метавонӣ ки пул кор кунӣ. Яъне ин кора чӣ гуна карда метавонӣ? Ссилкае ки дар якум комментария закрепить шудага, ту метавонӣ ба ин ссилка бигзарӣ, дар сайт регистратсия кунӣ, ҷанговару бозингари дӯстдоштаи худа интихоб карда дар бурди ӯ пул кор кунӣ. Ва фаромӯш накун ки агар ки дар ин кор серьёз нашудӣ, полни регистратсияро ки бихоҳӣ бигзарӣ, ту метавонӣ ба тавассути промокоди канал дар якум депозитат бонус ба даст биёрӣ. мувофиқи пули мондагит, мисол 2000 рубл баланста монди, 2000 бонус, 6000 монди, 6000 бонус и так далее. Ссылка барои регистрация кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария мехча шапкадагия. ҳарбиёи Россия отчет супоридан дар бораи аз ҳама пурқудраттарин ва пурқувваттарин мушаки ҳарбӣ. Агар ки разработчикоро бовар кунем, во меган ки ин ракета ҳамин қадар тавоноӣ дора ки чунин кишвара ба монанди Франсия ё ин ки штати Техаси амрикоӣ ба хок яксон кунад. Президенти Россия Владимир Путин гуфт ки ин мушаки нав хеле ҳам бартариятҳои калон дорад аз ҷиҳати техникӣ ва тавоноӣ дорад ки тамоми таҷҳизотҳое ки зидди ракета истифода мешаванд бигзара. Ва аз ҳамада фишкаи калони ин мушак и дарозии парвози вай, яъне ки 18000 километр. яъне ки маънои ӯро дорад ки ба любой территорияи Америка метавонад ки Россия зарба зана, аз кадом тарафиш ки набоша. Ана гап дар сари чӣ меравад ки буҷети давлат дар куҷо сарф мешавад. Агар ки чунин буҷета дар армия сарф накунӣ, чӣ гап мешавад? Ҳоло шумо мегӯед ки братан ту девонаи чӣ дар армия сарф накунӣ, бояд ки ҳар як давлат ба худаш армия дошта боша. Мехоҳед ман дар бораи кишваре гап занам ки на армия дора, на тюрма ва танҳо 2% шаҳрвандои ин кишвар бекоранд. Дигарш ҳамаш зиндагишон атлична. Бекораш ба фикрам ки просто бемиёнанд. Мехоҳед ман дар бораи чунин кишвар дар шумо видео кунам.
фикротна дар комментария бинависед. Комплекси РС-28 Сармат бояд ки дар войскаҳои ракетавӣ иваз кунад советский комплекси легендарнии Р-36М Воевода. албатта ки ба хотири оне ки чунин маълумотҳо махфиянд, ин маълумота намешавад ки рад кунӣ, намешавад ки тасдиқ кунӣ. яъне ки ягон эксперт наметавонад ин маълумота на рад карда, на тасдиқ карда. аз ҳамин хотир эҳтиёт бошем. ва ман дар навбати худам, яъне ки автори канали Сим Шарипов, на рад кардаистай, на тасдиқ кардаистай, вообще мада чӣ дора надора. ва гап мезанем дар бораи он ки яроқҳои ядерӣ чӣ гуна мешаванд стратегически ва тактически. яъне ки аниқтараш байни иё фарқияти хеле ҳам калонам нест. танҳо бо эквиваленти тротилӣ фарқ мекунанд аз якдигаришон. дар яроқи ядерии тактически 10 килотонна ва ин гуна яроқ истифода бурда мешавад барои нобуд кардани ҷойҳои муайян, нуқтаҳои муҳими душман, ҷойҳое ки во бештар ҷамъшудагиянд ва дигар чунин ҷойҳо. а стратегическиш боша, албатта ки пурқувваттарай. дар вақте ки мо сравнид мекунем тактическира бо стратегически, мо набояд ки ба чашми кам нигоҳ кунем тактическира ба хотири оне ки бигем хай стратегическиш бақувваттарай. мисол мегирем барое ки шумо тасаввур карда бутонен, бомбае ки дар Хиросима истифода карда шудагӣ буд, қувватнокиш 13 килотон буд. ачхеле ки ҳозир мо гуфтем тактически метавонад ки то 10 килотон боша. а шумо медонед ки бомбае ки дар Хиросима истифода карда шудагӣ буд чӣ гуна зарарҳо дод. а российский ядерный ракета метавонад ки ядерный боеголовкара дар худаш бара бо қувваи 50 килотон. албатта ки ин баробар аст ба як чанд ракетае ки дар Хиросима задагӣ буд. яъне ки дар ин ҳолат мо чӣ гуфта метавонем, ҳар ди ин ракетаҳо бисёр ҳам паданалатскиянд, лекин стратегическиш бо аҳидам паданалатскияй. паҳад бо ҳарфи пей калонайда. яъне ки ин гуна ракетаҳо истифода бурда мешаванд дар ҳоли ҷанги калон. лекин мувофиқи ҳуҷҷатҳои НАТО ракетаҳоро баҳо мегузоранд бо дигар хел характеристикаҳо, аниқтараш бо ҳаҷми парвози ӯ, яъне ки чӣ қадар ӯ дуртар парвоз карда метавонанд. ракетае ки аз 5500 километр камтар парвоз карда метавонад, ӯ тактически ҳисобида мешавад. а чизе ки дарозтар парвоз карда метавонад, ӯ аллакай стратегически ай. ачхеле ки мо медонем Сармати российский 18000 километр парвоз мекунад. дар ҷа маълум мешавад ки агар ки мо хулоса барорем мувофиқи ин характеристика, Россия қариб 6000 чунин боеголовка дорад. а Америка боша қариб 5000, аниқтараш 5428. албатта ки дар ин рақобат дигар кишварҳо як тараф истода тамошо мекунанд ки гарениё чӣ хел рафтор мекунанд. мисол мегирем дар муқоисаи Россия чӣ хеле ки гуфтем қариб 6000, аниқтараш 5977 дорад чунин боеголовка. Хитой 350 дорад. Франсия 290, Израил 90, Покистон 167. короче уже фаҳмидестем бардора ки хатари асосии ҷанги ҷаҳонӣ дар дасти кияй. яъне ки нами дута агар соз нагиранд байни худшон хай хелу хел. лекин дар ҷа як гапи дигае ки ҳоло бисёриҳо мегӯянд ки аз ҳамада зуртар онҳое ҳастанд ки чунин ракетаҳоро бисёр доранд. ин гуна ракетаҳо хеле ҳам хатарноканд ва албатта ки дар ин ҳолат ба чашми кам нигоҳ кардан дар кор нестай кишварҳоеро ки гӯё ки чунин яроқҳо кам доранд. якумуш ба чӣ хотир? ба хотири оне ки як чунин ракета басандае ки дар тамоми ҷаҳон даҳшат ба вуҷуд биёра ва ба сабаби дигараш оне ки ин маълумотҳо аниқ нестанд. мисол мегирем дар Индия ё ки дар Северни Корея танҳо худованд худаш медонад ки Ким Чен Ин Кун дар асл чӣ қадар чунин яроқҳо дорад. барои чӣ хотир ки ин кишвари маҳкамае. ва албатта қайд кардан дар корае ки тақрибан 1500 боеголовкаи ядерие ки дар Россия қарор доранд статуси нобудкунанда доранд, яъне ки ӯро бояд нобуд кунанд ё ин ки дар роҳи нобудкунӣ қарор доранд. лекин албатта ки Москва метавонад ки ӯро истифода бара агар ки чунин кора лозим бушумора. 4500 таи боқимондааш боша ҳисобида мешаванд стратегически, яъне ки мушакҳои баллистикие ки яроқҳои ядернира метавонанд ки бо хеле ҳам масоҳати калон бурда расонанд. маъз ҳамин гуна яроқ ҳисобида мешавад яроқи ҷанги ядерӣ. ва албатта ки Россия чунин яроқҳо хеле ҳам зиёд дорад. аз ҳамада миқдори зиёди чунин яроқҳои Америка ҳисобида шудагӣ буд соли 65, тақрибан 46500. дар вақти барҳам хӯрдани девори Берлин Америка дошт тақрибан 22000.
акнун шумо тасаввур кунед инра бо шумораи оне ки айни замон Америка дора. Яъне ки аз 22000 то айни замона 5500 дигааш мондагӣ дар Америка. Яъне ки хеле ҳам ҷиддӣ ҳаракат мекард тамоми ҷаҳон ки яроқҳои ядеришона кам кунанд. аз яроқҳои ҷолибе ки Америка дора 12 модификатсияи ядерни авиабомба Б-61 ба ҳисоб меравад. яъне ки дими ин ракета ҳамин гуна тайёр карда шудагие ки уро управлят карда мешавад ва ба Америка имконият метаҳад ки шарт нест ки уро аз парашют сар битӣ. метавонанд ки уро аз самолёте ки ба суръати хеле баланд парвоз кардааст дар любой ҷо сар битанд. баъдан ӯ ба ҷои муайяншуда рафта мерасад. агар ки лозим шавад дар парвоз метавонӣ ки уро управлят кунӣ. ва Америка мақсад дорад ки запаси ин гуна бомбаҳоро дар базаҳое ки ба тамоми Европа ҳастанд ҷойгир кунад. Германия, Италия, Турсия ва дигар кишварҳо. модификатсияи нави бомбаи амрикоӣ бартариш ҳамияе ки ин метавонад рафторша ва қувватнокиша иваз кунад. экспертҳо қайд мекунанд ки ин яроқ аз ҳама яроқи хатарноктарини Вашингтон ба ҳисоб меравад. ва албатта ҳеҷаш ҳам қайд кардан дар корае ки дар вақти ҷанги хунук Америка ба ақидае омад ки махсус яроқи тайёр кунад ки дар қувватнокиш баробари бомбае буд ки Хиросимаро ҷазир кард ва ин гуна яроқ истифода мешид, яъне ки портативна метавонисти ки ира сар битӣ аз болои ҷип. хай чӣ бигем дар ин бора? шумо худтон метавонед фикротона дар комментария бинависед. албатта ки ин гуна яроқ агар дар дасти ягон фанатико меафтиданд, ин хеле ҳам бардору хатарнок аст. шумо тасаввур кунед ки бомбае ки чунин қувватнокӣ дора, портативният ту метавонӣ ки дар мошинро бикашӣ аз болои ҷип бипаронӣ. албатта ки дар ин ҳолат Россия ҳам ҷавоб дора. аввали соли 2013 анҷом ёбад сохтани махсус ракетаҳое ки метавонанд интизор шаванд вақти муайяни худшона дар дохили об ё ин ки дар зери баҳр. ва дар вақти фармоиш во метавонанд ки ҳадафҳои заминӣ ё ин ки баҳриро ба хок яксон кунанд. бале, шумо дуруст фаҳмидед. яроқи ядерӣ дар зери баҳр қарор дорад ва соати худша интизора ё ин ки оддӣ кардара гап занем фармоиша. то кадом андоза ин кор хатарнок аст, аллакай ман фикр мекунам ки шумо худтон дарк кардагиен, бачаҳои баақлен. лекин ҳисобида мешавад ки аз ҷиҳати молиявӣ аз оне ки лодкаҳои зериобӣ месозӣ ин гуна яроқҳо сохтан арзонтар меғалтад. бале, аз вақте ки ядерни яроқҳоро манъ кардагиянд, ҳар як кишваре ки чунин яроқ месозад бояд ки отчёт бисупорад дар назди дигариёшон. лекин бо гап дар ҷае ки дар бораи бехатариш албатта ки ягонтаи ӯ фикр намекунанд ва ҳар як чунин яроқе ки сохта мешавад ӯ махсус бо приманка бигем, яъне ки чӣ хел бигум шуморо қапхон ҳамроҳи ӯ сохта мешавад. яъне чӣ хел? вақте ки ҳамин гуна яроқа сар метан, ҳамроҳи ӯ қапқони ӯро сар метан ва ӯ ҳам боша ба хати худи ракета ҳаракат мекунад. яъне ки ин кор барои чӣ карда мешавад? бисёриҳо медонанд ки ҳар як государство ба худаш махсус противоракетник, яъне ки зидди мушак махсус таҷҳизот доранд ва вақте ки мушак меояд дохили ҳамон кишвар, ин таҷҳизотҳои ӯ мушака дарёфт мекунанд ва мезанандша. аз чунин ракетаҳо боша приманка доранд, яъне ки қапхон доранд ки ҳамун противоракетни таҷҳизотҳо ӯро хиёли ракета карда мезананд, а ракетаи аслӣ ба ҳадаф мерасад. яъне ки ягона роҳ дар чунин ҳолат чӣ кор бояд кард? чӣ чизе ки ҳастай аз тарафи душман бояд бизанӣ. ту уже аллакай дар вақти ҷанг ту наметавонӣ вибр кунӣ ки ман ракетаро бизанам ё ин ки самолёти пассажиркаша. фарқ надорад. яъне ки чӣ чизе ки аз тарафи ҳариф мебина, противник дар вақти ҷанги ядерӣ мезана. тасаввур карда метавонед ки чӣ қадар хатарнок мешавад ҷанги сеюми ҷаҳон агар ки рух битад, худо нишон надиҳад. ва албатта ки ишам гуфтан дар корае ки системаҳои зидди ракета хеле ҳам камай. агар ки якчанд чунин яроқа бо приманкаҳошон сар битанд, яъне ки бо қапқоношон, ҳамаи ӯро дар як вақт задан хеле ҳам душвор мешавад. ва боз як навоварии дигар доранд чунин ракетаҳое ки танашон ях мекунад, яъне ки махсус системаҳое доранд ки танаи бернии худи ракета хунук мешавад. аз системаҳое ки зидди ракетан ӯ дар асоси инфракрасни кор мекунанд, яъне ки чизе ки ҷӯш боша. дар ҳоле ки ин ракетаҳо агар ки танаи бернишона хунук кунанд, ӯро системаҳои зидди ракета дарёфт карда ва зада наметавонанд. мисол мегирем, чунин ракетаҳо дора Россия ба игаловкаҳои
гиперзвуково, яъне ки бо суръати овоз ҳаракат мекардагӣ. Ва параллелна тайёр кардесиянд чунин яроқҳои ҳарбира ба ғайр аз Россия, Японияву Хитой. барои тасаввур кардани шумо чӣ хеле ки гуфтем ки гиперзвуковой меноманд инъёро барои чӣ? Барое ки ӯ метавонанд ки дар як соат 6000 километр ҳаракат кунанд. 6000 километр дар як соат. Тасаввур кунед ки барои мошин агар муқоиса кунем, шумо айрӯи 60 не, айрӯи 6000 рафтестед. Ва аз ҳамада ҷолибиш ва хатарноктаринаш оное ки дар чунин суръат ин ракетаҳоро мешавад ки управлят кунӣ, яъне ки рулаватш кунӣ. Хатари ин гуна яроқҳо дар чияй? мо медонем ки бисёр кишварҳо таҷҳизотҳои противоракетнӣ доранд, яъне ки зидди мушак. махсус ракетаҳое ҳастанд ки рафта ракетаи душмана мезананд. Лекин чунин ракетае ки ба чунин суръат ҳаракат мекунад, ҳамун таҷҳизоти зидди мушак ӯра зада наметавонад. Ин дар якум, дар дуюмуш он ки ин ракетаҳо управлят карда мешаванд, яъне ки ёро метавонад ки дар ҳоли парвозшон ҳаракати ӯро тағйир битӣ. ба дигар тараф чап рост поён боло. Ягона роҳе ки дар ҷанги ядерӣ ту бояд бурд кунӣ, ин ҳамое ки ин гуна ҷанга бояд ки сар накунӣ, яъне ки дар ин ҷанг ҳеҷ кас бурд намекунад. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.